салом, Файзиддин ҳастам бо шумо. имрӯз барои дӯстдорони автомобили Мерседес нақл хоҳем кард. ин қиссаро ман аз 29 январи соли 1886 оғоз менамоям. ана ҳамин рӯз инженер ва навовари немис бо насаби Бенз барои ихтироати худ патент гирифт. он замон ин аввалин мошине буд ки мотораш бо сӯзишвории бензин ҳаракат мекард. ӯ мотори чорпаҳлӯи тарроҳикардаи худашро дар велосипеди сечарха насб кард. аз шумо хоҳиш менамоям каналро дастгирӣ намоед, ба ин канал подписатсия карда видеоҳоро ба дӯстонатон равон намоед. ин ҳавасмандӣ барои мост, то видеоҳои ҷолибро бароятон тайёр намоем. худи ҳамон сол ба ғайр аз Бенз, муҳандис ва лоиҳакаши немис Готлиб Даймлер экипажи мотордорашро сохт. вай муҳаррики яксилиндраи дарунсӯзи чорпаҳлӯро гирифта бояд ба карета насб мекард. барои амалисозии ин лоиҳа ба Даймлер инженер Вилгельм Майбах кӯмак намуд. ҳардуи инженерон бо кӯмаки шарикон ва сармоягузорон ширкати хусусии худро таъсис доданд. Бенз моҳи октябри соли 1886 дар шаҳри Майгама ширкати Бензро ташкил дод. Даймлер бошад моҳи ноябри соли 1890 Даймлер Матурн Гештер Траухро ихтироъ кард ва соли 1901 ба истеҳсоли мошинҳои тамғаи Мерседес шурӯъ кард. номи ин бренд аз рӯи тахаллуси духтари соҳибкори австриягӣ гузошта шудааст. Адриана духтари Эмилия Элинека буд ки ӯро дар ҳайати оила Мерседес садо мезаданд. падари вай ноиби фахрии консули Монако буда хело ҳам сарватманд буд ва ба технологияҳои навтарин завқ дошт. аз рӯи дархости вай Готлиб Даймлер соли 1897 дар воситаи нақлиёташ мотори дусилиндраро ки 6 қувваи аспро дошт насб кард. баъди бо муваффақият анҷом ёфтани ин лоиҳа вай боз 4 нусхаи дигар дархост кард ва онҳоро ба фоидаи барзиёд бифурӯхт. аввалин Мерседес модели 35HS буд ки соли 1901 истеҳсол шуда буд. дар он мотори 4 силиндра насб карда шуда буд ки ҳаҷмаш қариб 6 литр буда қувваи 36 аспро дошт. мошин бо чархҳои байнашон васеъ, қисми корпусаш пасттар буду рулаш каҷгашта. ин мошин 900 килограмм вазн дошту суръаташро ба ҳадди максималӣ то 80 км/соат мерасонид. дизайни ин моделро худи Вилгельм Майбах тарроҳӣ карда буд. соли 1926 ду ширкати дар он замон машҳур Даймлер ва Мерседес бо ҳам пайвастанд. баъди бастани шартнома соҳибкорон дар замони душвори баъди ҷангӣ тавонистанд тиҷорати худро васеъ намоянд. ин ширкат номи Даймлер Бенз AG-ро ба худ гирифт. роҳбарияти аввалини ин ширкат боз як конструктори барҷаста Фердинанд Порше буд. ҳамаи мошинҳои истеҳсолшуда баъди якҷояшавӣ ба худ номи Мерседес Бензро гирифт. ин ба шарофати асосгузори Мерседес буд. логотип дар ширкати Даймлер Бенз ситораи се ҷилодор буд ки гирдашро доира гирифтааст. ин маънои онро дошт ки се марди ихтироъкори бузург ба ҳам пайвастанд. ҳамкории ширкати Бенз ва Даймлер яке аз дарозтаринҳо дар саноати мошинсозӣ ба ҳисоб меравад. мошини аввалини якҷоя истеҳсолкардаашон модели К мебошад ва боз ҳамон сол модели SSKL муаррифӣ шуд ки дизайнаш Ганс Нибел буд. дар замони роҳбарияти Фердинанд Порше модели S пайдо гардид ки ин поколенияи нави мошинҳои варзишӣ буд ки ба мотори пурқудрати 6 силиндра муҷаҳҳаз буда суръаташро то 140 км/соат мерасонид. боз соли 1928 модели 1880 LS машҳур гашт ки бо мотори 8 силиндра бо 80 қувваи асп муҷаҳҳаз буд ва боз модели 770 ки аввалин нусхаҳояш солҳои 1930 ва соли 1937 сохта шуда буданд. ин модел салони хело ҳам зебо дошт ки дар он худи Адольф Гитлер ҳаракат мекард. аввалин модели дизелие ки шумораи зиёд истеҳсол шуд ин модели 260D буд ки аз солҳои 1936 то солҳои 1940 истеҳсол гардиданд.
ҳаҷми мотораш 2.2 литр буда 40 қувваи аспро дошт. баъзе аз ин тамғаҳоро дар охир дар артиши Германия истифода мекарданд. ҷанги дуюми ҷаҳонӣ қариб кори ташкилоти Daimler-Benz-ро хароб кард. ҳамаи қудрати истеҳсолӣ қариб ки нест шуданд. заводҳо ба харобаҳо табдил ёфта буданд. соли 1945 дар як ҷамъомади директорон ҳатто гузориш дода буданд ки ташкилоти бо номи Daimler дигар вуҷуд надорад. аммо ба ин мушкилотҳо нигоҳ накарда Daimler зуд барқарор шуд ва соли 1947 модели нави 170-ро баровард ки ҳаҷми мотораш 1.7 литр буда дорои 4 силиндр бо 52 қувваи асп буд. автомобиле ки аз моделҳои дигар ба куллӣ фарқ мекард, Mercedes 300 ҳаҷми мотораш 3 литр ва бо 6 силиндру 115 қувваи асп буд. ана ҳамин версияи мошинро барои канцлери федералии Германия Конор Аденауер сохтанд. дар миёни мошинҳои истеҳсолкардаи Mercedes-Benz дар солҳои баъди ҷангӣ модели 300 SL купе фарқкунанда буд ки дарҳояш мисли қанот кушода мешуд. ин аввалин мошини варзишӣ буд ки баъди ҷангӣ сохта шуда буд. версияи барои роҳҳои оддӣ соли 1954 истеҳсол карданд. моҳи марти соли 1957 модели 300 SL Roadsterро истеҳсол карданд ки дар ана ҳамон модел Элвис Пресли ронандагӣ кардааст ки вай дар он замон актёр ва сарояндаи маҳбуби ҳамагон буд. автомобилҳое ки аз солҳои 1970 то солҳои 1990 истеҳсол гашта ба ширкат шӯҳрати зиёд оварданд. аз солҳои 1975 то соли 1986 тамғаи Mercedes V123 пайдо гашт. солҳои 80 бошад модели 90 пайдо гашт ки аз солҳои 1982 то 93 тарафдорони худро дошт ва истеҳсол мегардид. дар охир ин модел ба S-класс иваз карда шуд ва ана ҳамон вақт легендарни Мерседеси V124 ба фурӯш мебарояд ки то соли 1997 истеҳсолаш идома ёфт. дар тӯли ана ҳамин солҳо Мерседес на танҳо яке аз мошинҳои элита гашт ва боз яке аз мошинҳои беэътимодтарин дар ҷаҳон гашт. соли 1989 тамғаи нави Мерседес R129 истеҳсол гардид ки симои зоҳириаш ба мошинҳои варзишӣ шабоҳат дошт ки ширкат аз ин ҳисоб зуд ба бозори мошинҳои варзишӣ ворид гардид. дар солҳои 1990 то соли 1991 Мерседес Галендвагени худро аз навсозӣ кард ки аз модели V461 ба модели V463 иваз карда шуд. якум моделаш полноприводни буд ки кам истеҳсол шуда буд. дуюмин моделаш ба внедорожники шаҳрӣ табдил ёфт ки барои фармоиш ҳамаи функсияҳоро то зиреҳпӯш яъне бронированӣ дар вай насб мекард. истеҳсоли ин навъи мошин то имрӯз идома дорад. соли 1991 ширкат тасмим гирифт класси S мошинҳо яъне V140-ро истеҳсол кунад ки аз рӯи ҳаҷм хело ҳам калон буд. ин ягона моделест ки дар он мотори V12 насб гардидааст. миёнаи солҳои 90 ин марка қадами аввалинро барои тағйири мошинҳои минбаъда гузошт. омилҳои фарқкунандааш экономия ва дастрасӣ ба хариданаш. солҳои 1996 то соли 1997 се модели нав баромад. класс якум SLK моделаш R170. соли 1998 Мерседес аксияҳои ширкати амрикоии Chryslerро мехарад. бар асари ин ширкати Daimler-Benz дар бозори EMEA роҳ меёбад. ин созишнома номи ширкатро ба Daimler Chrysler тағйир дод. ин созишнома қариб 10 сол идома ёфт, аммо вазъияти баъди молиявии Chrysler сабаб шуд ки шартномаро қатъ намоянд. баъди ба фурӯш гузоштани аксияҳои Chrysler, ширкат номи қаблияш Daimler AG-ро бармегардонад. соли 2003 лоиҳаи нави якҷояи Mercedes ва McLaren ба намоиш гузошта шуд ки Mercedes 50%
аксияҳои Макларенро он замон соҳиб шуда буд. Мошини муштаракашон номи Mercedes-Benz SLR Макларенро ба худ гирифт. Ин суперкари он замонҳо буд. Дар 3,8 сония суръаташро ба 100 км/соат баробар мекард. Ширкат аз тараққӣ кардан боз наистод ва аз солҳои 2000 сар карда ҳамаи моделҳояшро аз навсозӣ карданд. Соли 2015 ҳарифи арзандаи кроссовер купе BMW X6-ро ихтироъ карданд, ки Mercedes-Benz GL купе номгузорӣ шуд. Ин ҷавоби арзанда буд ба ширкати BMW. Дар замони ҳозира ширкати Mercedes қариб ки ҳамаи навъи нақлиётро истеҳсол менамояд ва дар бозор рақобатпазир мебошад. Сифат ва боэътимодияш дар сатҳи аъло қарор дорад. Айни замон ширкати Mercedes мехоҳад навтарин мошинҳоро истеҳсол намояд, аз электромобил сар карда то автопилот, ки тамоман бе ронанда мошин ба роҳ мебарояд. Ин буд мавзӯи мо дар бораи як ширкати бузурги ҷаҳон. Боқӣ ба ҳама саломатӣ. Аз шумо хоҳиши хурдака ба канал обуна шавед. Ин маро ҳавасманд месозад то чунин видеоҳои ҷолибро бароятон омода созам.